дар Амрико як хирси ваҳшӣ меҳмони нохондаи ҷашни зодрӯзи куруши дусола писари як оилаи тоҷикистонӣ сокини аёлати Коннектикут шуд ва шириниву кулчақандҳои рӯи мизи ҷашниро нӯшиҷон кард. ҳодиса рӯзи 4 сентябр рӯй дод. Рауф Маҷидиён, як зодаи шаҳри Турсунзодаи Тоҷикистон ва сокини Амрико, як мутахассиси соҳаи хонафурӯшӣ дар бонки маҳаллӣ аст. ӯ ҳамроҳ бо оилаву ду фарзандаш ва тахминан 30 меҳмони дигар дусолагии писарашонро ҷашн мегирифт. Дар рӯи мизи бохчаи назди ҳавлигиаш дар шаҳри Ҳартфорди ғарбӣ зиёфате оростанд ки кулчақанду шириниҳои дигари хамирии мисли капкейк бахши муҳими дастурхон буд. вақти ҷашнгирӣ ногаҳон хирси сиёҳе вориди ҳавлӣ шуду ҳамаро тарсонд. мо дирӯз дар як тамосе бо оилаи Рауф Маҷидиён дар Амрико аз ӯ, ҳамсараш Лаура ва кӯдаконашон Лолаву Куруш хостем ки ҳодисаи фаромӯшношудании зодрӯзи Курушро нақл кунанд. мо зодрӯзи Куруша дуюм зодрӯз ҷашн гирифта истода будем дар ақиби хона. баъд яке аз меҳмонумон дод зад, то мехӯрем мебинем хирс истодагӣ омадааст, букашидааст. дар дасташ духтарчаша қапида истодагӣ буд. духтарчааш гуфтааст: оча хирс, ки бовар мекунад вай габа. баъд мегӯяд омад букашид ки то хӯрдам як калаи истодагӣ, як калаи хирс. ай тарсша хес гурехт. баъд ҳамакаса дод задана сар кардем, наҷумид ай ҷош. калаша набардошт ҳатто. не мо модарҳо ҳама кӯдакошонро бардоштану дарун давиданд. не гараж давидан якум, барои ки хостем оста гузарем, ҳамаи мардои калонсоло дод задем тарафи хирс, тарафи кӯдакона биёд гуфта. ва саволи дигарам ин буд ки тарсашон бештар аз чӣ буд ва оё ин навъи хирс ба инсонҳо ҳамла кардааст? ай кӯдако тарсидем. аввалаш баъд дидем ки наҷумид, ҳамая ба ай хатарӣ дур кардем, ҳама дарун даромадан. баъд шӯхию хандида истодему, лекин дар воқеаш бисёр тарсидем. хуб ки ягон статистикаи дар ҳуҷуми дар одамо нест, хеле безарар будааст. мо баъд фаҳмидему хирсҳои сиёҳ дар табиатҳои Коннектикут бисёр аст. мо намедонистем хеле хирсҳо то наздики одамо омаданшонаю. мумкин 3-4 бор дидагӣ бошем, лекин омада натарсида ҷашни зодрӯза вайрон карданаш ба ҳеҷ ташаккур. Рауф Маҷидиён бо аҳли оилааш аз аёлати Коннектикути Амрико буд. нақли муфассалтари ин қиссаро аз вебсайти радиои Озодӣ тамошо кунед.